ҳамин лаҳзаҳо гузориши мо акнун аз ҷараёни бозии сеюме ки тибқи нақша дар рақобати даври сеюм бо иштироки варзишгарони дастаҳои Қазоқистон ва Ӯзбекистон дар нақшааст давом меёбад ва бояд бигӯям ки акнун рақобатро бонувон давом медиҳанд. Онҳо дар рақобатҳои инфиродӣ иштирок мекунанд. Дарья Бриткова аз Қазоқистон бар муқобили Диана Гарамова аз Ӯзбекистон ва ин бозие хоҳад буд ки акнун мову шумо ҷараёни онро якҷо тамошо мекунем. албатта бояд бори дигар ёдовар шавам ки натиҷаи рақобатҳои қаблӣ дар умум ҳоло баробариро ба вуҷуд овардааст, яъне 1-1 дастаи Ӯзбекистон ибтидо дар рақобати ҷуфти омехта ғалаба кард ва баъдан дар рақобати инфиродӣ Ибрай Байкен дар баробари Сайфиддин Мухторов пирӯзӣ ба даст овард. акнун ин бозии сеюме аст ки сурат мегирад, аммо ба ғайр аз ин бозӣ боз мо шуморо ду рақобати дигар интизор аст. онҷо рақобатҳои ҷуфтӣ бо иштироки писарон ва баъдан рақобатҳои ҷуфтӣ бо иштироки духтарон сурат мегирад ки ҷараёни он рақобатҳоро ҳам мебинем. дар умум анамин 5 бозие ки сурат мегирад дар ҳайати дастаҳо ғолибро бояд барои мову шумо муайян кунад дар ҷараёни рақобатҳои даставии мусобиқаи чемпионати минтақавии Осиёи марказӣ оид ба бадминтон ки шаҳри Душанбе макони баргузории он аст. рӯзҳои 11-ум 12-ум рақобатҳои даставӣ сурат мегиранд ва баъдан дар рӯзҳои баъдӣ яъне 13-ум 14-ум ва 15-уми август рақобатҳои инфиродӣ, сипас боз рақобатҳои ҷуфтии омехта, ҷуфти албатта ҳам дар алоҳидагӣ байни писарон ва ҳам байни духтарон, ҳам рақобатҳои инфиродӣ инчунин миёни писарон ва миёни духтарон ва боз рақобатҳои ҷуфтии омехта барпо мешаванд ки онҷо акнун боз иштироки варзишгарон аз кишварҳои дигар ҳам дар назар аст. хуб гуфта мешавад ки варзишгарон аз Эрону дастаи Муғулистон ҳам дар ин рақобатҳо бояд иштирок кунанд, махсусан дар рақобатҳои инфиродӣ. аммо дар ҳайати даставӣ чун ҳайати онҳо мукаммал ва пурра набуд иштирок накарданд. лаҳзаи муайяншуда барои тамрин ва гӯем гарм кардани бадан хотима ёфт ва инак варзишгарон ҷойҳои худро ишғол мекунанд. рақобат баъд аз чанд лаҳза шурӯъ мешавад. ва чӣ тавре мебинед акнун дар ҷараёни рақобати имрӯза имтиёзи аввалро варзишгари Қазоқистон ба даст овард ва ин лаҳза баробари акнун ба вуҷуд меояд. Дарья Бриткова аз ҳайати Қазоқистон бар муқобили Диана Гарамова аз Ӯзбекистон ҳоло рақобат карда истоданд ки бинандагони гиромӣ ин бозии сеюм аст дар рақобатҳои даставии имрӯза дар даври сеюм ки аслан Қазоқистону Ӯзбекистон дирӯз бозиҳои худро бар муқобили Тоҷикистону Қирғизистон мутаносибан бо ғалабаҳо ҷамъбаст карданд. ҳарчанд Ӯзбекистон аз рақобатҳое ки дошт танҳо дар яктоаш мағлуб шуд, яъне рақобате ки бар муқобили дастаи мо буд онҷо ҳисоб 4-1 буд, вале дар бозӣ бо Қирғизистон онҳо 5-0 ғалаба карданд. Қазоқистон бошад ҳарду бозиро бо ҳисоби калони 5-0 ба фоидаи худ ҷамъбаст намуд. акнун чӣ тавре мебинем дар рақобати даври сеюм ин ду дастае ки натиҷаи беҳтар доштанд бо ҳам рӯбарӯ шуда истоданд.
ҳамзамон бо ин бояд ман бигӯям ки тибқи нақша имрӯз ҳайати дастаи тоҷикистон бар муқобили қирғизистон бозӣ карда истоданд. ин рақобатҳо дар корти якум аслан ба сурат гирифтанд ва ин бозӣ аллакай барои гӯем ҷои сеюм ҳам маҳсуб мешавад. ҳарчанд рақобатҳо дар умум тибқи низоми даврӣ сурат гирифта истоданд, ҳар даста бо ҳар ҳарифи худ якборӣ рӯбарӯ шуда истодааст, вале бо дар назар дошти он ки ҳам қирғизистон ва ҳам тоҷикистон дар рақобатҳои якуму дуюми худ мағлуб шуданд, аз ин хотир ин бозӣ чӣ тавре болотар ёдовар шудам ҳамчун бозӣ маҳсуб мешавад ки барои муайян кардани ҷои сеюм аст. ва ин рақобати даври сеюм, аммо ҳамзамон бо ин рақобати финалӣ ҳам гуфтанамон дуруст аст. ҳисоб баробар мешавад 4-4. хатои навбатӣ аз сӯи варзишгари Қазоқистон ба назар расид Дарья Бриткова ва инҷо зарбаи бисёр қавии Диана Гарамова бошад аллакай аз марзи муайяншудаи корти бадминтон берун мебарад. ин лаҳза акнун имтиёз ба фоидаи Дарья Бриткова навишта шуд ва бубинед баъд аз он ки худ ӯ имтиёз ба даст меорад, зарбааш хато мераваду имтиёзи навбатӣ ба фоидаи Диана Гарамова аст. ҳисоб боз тағйир ёфт. ҳайати дастаи Қазоқистон як ҳусули бисёр хуби пуштибониву ҳаводорӣ кардан аз дастаи худро инҷо нишон медиҳанд бо намон ёрии зарфҳои махсус. садои иловагӣ зам мекунанд ба садои худ ва дар умум чӣ тавре мебинем ҳаводории онҳо ба як шакли муназзаму гӯем сарҷамона ба назар расида истодааст. дар қиёс бо дастаҳои дигаре ки албатта инҷо садои пуштибониву ҳаводории онҳо ҳам зуд ба гӯш мерасад. хеле хуб инҷо ҳаракат кард акнун Диана Гарамова дар назди тур ва баъдан ҳариф бошад ба хато роҳ дод. чӣ тавре болотар ишора кардам, дар кортҳои дигар ҳам рақобатҳо давом доранд, аз ҷумла варзишгарони мо ҳоло дар корти якум онҷо аллакай бозии ҷуфтӣ байни писарон баъд аз чанд лаҳза бояд шурӯъ шавад ва Ҷамолиддин Салимов бо ҳамроҳии Муҳаммадсаид Салимов бар муқобили варзишгарони Қирғизистон бозӣ мекунанд. хуб, дар корти сеюм бошад рақобати дастаҳои наврасони то 15 солаи Қазоқистону Ӯзбекистон ҷараён дорад. бинандагони гиромӣ, инам бозӣ аст ки бисёр муҳим аст барои муайян кардани пешсаф дар ин сину сол. ҳисоб баробар шуд 10-10. ва ба ин тартиб чӣ тавре мебинем акнун
Диана Гарамова ба ҳар ҳол дар охири сети якум омада андаке бартарии худро дар баробари ҳариф ба вуҷуд овард, аммо ин чандон тафовути зиёд нест. фикр дорам ҳоло дар идомаи сети якум боз бонувони мазкур ҳунарнамои бисёр зебоу дидании худро нишон хоҳанд дод ва баъд аз ин албатта боз рақобати онҳо дар сети дуюм ҳам бо як шиддати том ҷараён мегирад. боз як зарбаи дигари бисёр хубе аз ҷониби Диана Гарамова. ногуфта намонад ки дирӯз Диана Гарамова дар ҳайати дастаи Қазоқистон масалан Диана Гарамова дар ҳайати дастаи Ӯзбекистон дар рақобати инфиродӣ бар муқобили варзишгари мо Мафтуна Шарипова пирӯзӣ ба даст овард ва баъдан дар рақобати ҷуфтӣ бо ҳамроҳии Муслима Бону Султонқулова, яъне рақобати ҷуфтӣ байни бонувон бар Омина Охунқадамова ва Мафтуна Шарипова зафар ёфтанд. ҳамчунин ин бону дирӯз дар рақобате ки бар муқобили дастаи Қирғизистон буд, онҷо ҳам иштироки бисёр арзанда дошт. дар рақобати инфиродӣ Жасмин Айсароваро мағлуб кард 2-0 ва баъдан дар рақобати ҷуфтӣ боз бо ҳамроҳии Муслима Бону Султонқулова зафар ёфтанд бар Жасмин Айсарова ва Элаим Азамат аз ҳайати Қирғизистон. инҷо акнун зарбаи Диана Гарамова ба тур бархӯрд ва имтиёз ба фоидаи ҳарифи ӯ Дарья Бриткова аст. пай дар ҳам имтиёзҳои охирро ки Диана Гарамова ба даст меовард боис бар он шуд ки тафовути назаррасе ба вуҷуд ояд. ҳоло ҳисоб читавре мебинед 16-11 ба фоидаи ӯ аст. имтиёзи навбатиро акнун Дарья Бриткова ба даст меорад 16-12. маълум аст ки варзишгари дастаи Ӯзбекистон ки бештар дар рақобатҳои инфиродӣ иштирок мекунад Диана Гарамова таҷрибаи бисёр хуб дорад. ва инҷо боз як имтиёзи дигар ба хазинаи ӯ зам шуд. ба ин тартиб дар сети якум ҳоло баҳри расидан ба пирӯзии ниҳоӣ боз як қадами дигар мегузорад ин варзишгар. акнун андаке худи Диана Гарамова ба иштибоҳ роҳ медиҳад зимни баҳодиҳӣ ба зарбаи ҳариф. бисёр хуб акнун дар назди тур ҳаракат мекунанд. намояндаи Қазоқистон Дарья Бриткова пай дар ҳам имтиёзҳоро чӣ тавре мебинед Диана Гарамова дар баробари ҳарифи худ Дарья Бриткова бой дода истодааст. инак акнун ҳисоб тағйир меёбад 20-15. бисёр хуб. як таркибборои ҷазоб бо иштироки варзишгари
узбекистон Диана Гарамова ва ба ин тартиб бо ҳисоби 21-15 ӯ тавонист дар сети якум ғалабаи худро ба даст орад дар баробари Дарья Бриткова. با همین ستی یکم بینندگان گرامی جمع بحث می شود و حالا چه طوری می‌بینیم اکنون ورزشکاران جایهای خود را اشغال میکنند و بعد از چند لحظه باز رقابت آنها در ستی دوم دوام می‌یابد. ستی دومی رقابت هم آغاز شد و حالا امتیاز اول رو داریا بریتکووا به دست می‌آورد. خب اکنون چطور می‌بینیم بعداً در یک لحظه خطای او باز به نظر رسید که برابری به وجود آمد. پای در هم اینجا ضربه‌ای بسیار خوب و محکمی داریا بریتکووا به نظر می‌رسد و اینجا اکنون او با حساب 2-1 پیشرفت است. خب دیروز اگر به هنرنمایی این ورزشکار و نتیجه‌ای که به قید گرفت توجه کنیم پس می‌بینیم که در رقابت‌های دیروزه ابتدا بر مقابل دسته قرقیزستان در رقابت جفتی آمیخته او اشتراک کرد با همراهی کریل تن و اونجا با آسانی 2-0 غلبه کردن 21-4 21-3 و سپس داریا بریتکووا باز در رقابت جفتی بین دختران اشتراک کرد با همراهی مریم اسلیانова و 21-8 21-6 باز هم با آسانی در برابر ورزشکاران تیم قرقیزستان ژاسمین ایسارова و الیایم عظمت غلبه خود را به قید گرفتند. بعد از نصف روزی آنها باز در رقابت دور دوم با دسته ما روبرو شدند و ورزشکاران تیم قزاقستان آنجا غلبه کردند که سهم داریا بریتکووا هم بود و او همراهی ابرای بایکن در رقابت جفتی آمیخته بر محمد سعید سلیموف و مفتون شریف و غلبه به دست آوردند هرچند پیروزیشان با مشکلی هم به دست آمده باشد اما خوب حرکت کردند. ستی یکم مخصوصا بسیار طولانی دوام یافت 30-28 در ستی یکم آنها غلبه کردند و بعدا در ستی دوم 21-17 و سپس داریا بریتکووا باز در رقابت جفتی همراه مریم اسلیانова اشتراک کرد آنجا بر آمینه آخوند قدم و مفتونه شریف و ورزشکاران ما آنها ظفر یافتند 21-11 21-10. چطور می‌بینید از 4 بازی که دیروز دویر کرد داریا بریتکووا هیچ کدام از آنها در رقابت‌های انفرادی نبود. یعنی همگی در رقابت‌های جفتی هم جفتی آمیخته و هم جفتی بین دختران. و امروز اکنون ما او را بار اول در رفتی رقابت مسابقه منطقوی آسیای مرکزی با بادمینتون بین نورسان تا 17 ساله در رقابت‌های انفرادی دیده ایستادیم. شاید کم تجربگی او در چنین لحظه ها به نظر هم میرسد، یعنی بیشتر عادت کرده است بر رقابت‌های جفتی و با یک بازی هماهنگ و با کمک هم دستش که در این گونه موردها با او اندک مشکل هم هست. جا اکنون در نزد تور به خطای نوبتی راه می‌دهد ورزشکاری دسته قزاقستان داریا بریتکووا. اندک وقت لازم است برای اون که پایافزای ورزشی خود را به ترتیب درآورد. ماریا گارامووا معذرت دیانا گارامووا و حساب چطور می‌بینید 3-10 می‌شود اکنون.
як имтиёзи дигар лозим аст то ин ки варзишгарон ба тайм-аут бароянд. ин албатта як имтиёз барои Диана Гарамова. ва ҳамин тавр ҳам мешавад. зарбаи навбатии Дарья Бриткова ҳарчанд бисёр қавӣ ба назар расид, аммо берун аз майдон буд. варзишгарон боз ба корт баргаштанд ва мавқеъҳои худро ишғол намуданду акнун тайёр ҳастанд ки бозиро давом диҳанд. ногуфта намонад ки бинандагони гиромӣ, пештар аз ин ҳам вақте мо рақобати Ибрай Байкен ва Сайфиддин Мухторовро дидем, яъне рақобатҳои инфиродӣ байни писарон аз ҳайати Қазоқистон ва Ӯзбекистон. он ҷо варзишгаре ки дар рақобатҳои инфиродӣ таҷрибаи кам дошт, яъне Сайфиддин Мухторов аз ҳайати Ӯзбекистон дучори бохт шуд. ва ин ҷо акнун чӣ тавре мебинед дар рақобате ки ҳоло мо шумо дида истодаем, Дарья Бриткова ки бештар дар рақобатҳои инфиродӣ кам таҷриба аст, аз Диана Гарамова ки дар рақобатҳои инфиродии дирӯза ҳам ҳунарнамоии хуб нишон дода буд, ноком шуда истодааст. аллакай сети якумро ӯ бохт бо ҳисоби 15-21 ва дар сети дуюм ҳам чӣ тавре мебинед ҳоло аз ҳариф бо тафовути 10 имтиёз қафо мемонад. 4-14 ҳаст ҳисоб ба фоидаи Диана Гарамова. аут ва боз ҳам як имтиёзи дигар ба фоидаи Диана Гарамова навишта шуд. зимни иҷрои зарбаи навбатӣ боз ҳам хато сурат мегирад аз сӯи Дарья Бриткова ва дар ин лаҳза боз як иштибоҳи дигар ба ин тартиб ба осонӣ чӣ тавр мебинед Диана Гарамова сети дуюмро наздик аст ки бо ғалабаи худ ҷамъбаст намояд. имтиёзи панҷумро ба даст овард Дарья Бриткова. ба ҳисоб боло 5-19 ҳаст акнун. аут 5-20 ва танҳо як имтиёзи дигар лозим то ин ки Диана Гарамова тавонад ҳам ин сет ва ҳам дар умум рақобати мазкурро ба фоидаи худ ҷамъбаст кунад. бале, ҳамин тавр ҳам мешавад ва ба осонӣ дар сети дуюм акнун ӯ зафар меёбад ҳисоб 5-21 ва ӯ тавонист дар умум бо ҳисобҳои 15-21 ва 5-21 ҳарифи худ Дарья Бритковаро аз кишвари Қазоқистон мағлуб кунад. ҳисоби умумӣ айни замон бинандагони гиромӣ акнун 1-2 ба фоидаи дастаи Ӯзбекистон аст. онҳо рақобатҳои якуму сеюми худро бо ғалаба ҷамъбаст карданд ва дар рақобати дуюм бошад мағлуб шуданд. боз мо шуморо дар пеш рақобатҳои ҷуфтӣ байни писарон ва байни духтарон интизор аст ки маҳз ҳамин рақобатҳо натиҷаи ниҳоиро дар бозии имрӯза ва барои муайян кардани ғолиб нақши калон доранд.